як кас дар таги видео нависонда савол буда ки апай марҳабо, шумо худтон имина кадом кремҳоро истифода мебаред вақте ки мо маҳсулотамонро реклама мекунем? Ахои савол будагия. Ман худам бисёр кремҳоро нағз мебинам аз компанияи Faberlic истифода мебарам, лекин барои маршина, барои рӯра ҷавону зебо кардан ман анамин крема истифода мебарам. Так, ин лифтинг крема, ин наборай, ҳамаи наборро ман истифода мебарам. Так, One Week Mirage ном дорад. Ин ночное, бо дневное дорад. Так, сыворотка дора, баъд вокруг глаз дора. Так, гел для умывания дора. Ҳамаи наборро гирифта агар истифода баред, боз таъсириш боз зудтар мерасад. Так, эффективнее мешавад. Ин дар як ҳафта результатша нишон медиҳад. Дар як ҳафта уже худтон давомида мебинед, рӯтон уже дигар хашидаги пусти рӯйтон. Так, рӯра ҷавону зебо мекунад, маршинора нест мекунад. Так, подтягивать мекунад, боло мебардорад. ҳама тарафа рӯтона хушрӯ мекунад, ҷавону зебо мекунад, цвети рӯрани хушрӯ мекунад, равшан мекунад, сафед мекунад, ҷиловдор мекунад. Марҳамат, агар ки бихоҳем заказ кардан, мо доставка дорем, тамоми шаҳрҳои Россия, Тоҷикистон равон мекунем. Так, дар WhatsApp ман нависен ёки дар Telegram. Так, шумо да ман равон мекунам, бо дили пур метавонед ки заказ кунед, заказотон нағз ба дасти шумо рафта иншоалло ки мерасанд.